ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷед. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 30 октябри соли 2021 1000 рубл 158 сомониву 60 дирам, $100 1124 сомониву 80 дирам. Дар ин музонавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. Аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархи хона аз 85 000 сомонӣ сар мешаванд. Хона дар шаҳри Душанбе аз 115 000 сомонӣ. Барои ҳамин ҳатман навбора то охират тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар коред. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. тамошобинони гиромӣ, интернет-магазини Саломат Муслим Шоп барои занҳо либосҳои зебои замонавиро бо нархи дастрас ва сифати баланд пешниҳод мекунад. Доставка доранд, ба тамоми кунҷи дунё мерасонанд. Марҳамат, дар каналшон Саломат Муслим Шоп обуна шавед. ссилкаш дар комментарияи видео. Барои заказ ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, танҳо дар WhatsApp ва танҳо занҳо муроҷиат кунанд. Инстаграмам доранд. ҳама ссилкаҳо дар комментарияи видео. Саломат Муслим Шоп. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 этажа ҳавлӣ мебошад. 3 дар хона дорад. Дар 1 сотиқ замин ҷойгир аст. қарор аст дар поёни корвон аниқтараш Гулбута, шаҳри Душанбе. ҳамом, ҳоҷат дар дарун ва дар берун мебошад. обу барқ доимӣ. хонаи нав бо кирпич пухта сохта шудааст. поёни корвон, маҳаллаи Гулбута, назди мактабда. алиш намешавад. нархаш 275 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ. 3 дар хона дорад. баня, кухни, дарунужда дар 6 сотиқ замин ҷойгир аст. об ва свет дорад. 3 тарафи ҳавлӣ маҳкам мебошад. роҳаш асфальт. документам ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранаи WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони гиромӣ, нархи хона $20,000 ё ин ки иваз мешавад ба духонага дар шаҳри Душанбе. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вусе, маҳаллаи Кайки Дашт. 4 дар хонаи Беремонд коробка дорад. дар 10 сотиқ замин ҷойгир аст. 2 хонаи барак ҳаст, зиндагӣ мекунанд. оғил, каҳдон дорад. дар рахтои мевадиҳандаам дорад. нархаш бо маслиҳат мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, Уртабузда. дӯстони азиз, 7 сотиқ замин дорад. 3 дар хона. хона худаш коробка Беремонд мебошад. нархаш 165 000 сомонӣ бо савдаам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Сахбо 209. рӯ ба рӯи чойхонаи Тоқӣ, назди бозори Меҳргон. 2 сотиқ замин. 3 дар хона. ваня, кухня, туалет ҳамаш ҳаст. об ва светам дорад. документ 100%. $20,000 мебошад. бо арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, мутаассифона суратоша надорем дӯстони гиромӣ, лекин ҳамин мошине ки дар рӯи экран мебинед дӯстони азиз, Opel Vectra C мебошад. кадоме ки ҳамин хона харидорӣ мекунад, аз номи соҳиби хона ҳамин мошин падарка мешавад. маълумоти хонаро мегӯем дӯстони гиромӣ, дар қалъаи Ҳисор ҷойгир аст. шаҳри Ҳисор мебошад. 5.5 сотиқ замин, 4 дар хона дорад. дар пеши мактаб, духтурхона ва идораи ҷамоатда ҷойгир аст. агар илоҷаш бошад, квартира қатъиям алиш мешавад. дӯстони азиз, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед,
рақамҳои Россияда занг зада мешавад, рақамҳои Тоҷикистон бошад, фақат WhatsApp-шон кор мекунад, занг зада намешавад. ремонти ҳозиразамон надорад. Марҳамат дӯстони азиз, нархаш бо маслиҳат мебошад. Аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати деҳотии Ҷартепа пеши раҳи поизда ҷойгир аст. Ҳамаи шароитош қатъи фурӯхта мешавад. Об дорад, 3 дар хона, кухнӣ, баня, дарунужда. Нархаш 170 000 сомонӣ, бо арзон ҳам мешавад. Дар 16 сотиқ замин ҷойгир аст. Марҳамат, рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Россия. Аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 4-умо шонаи бинои новостройка. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар Чимтепа, 3-ум КПП, 201-ум дивизия. Дар назди ҳамунҷо 250 000 сомонӣ мебошад. Арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ва дӯстони азиз, хотиррасонтон мекунем ки хонае ки якчанд вақт пеш видеоша дар каналмон партофтем, духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 10-ум ошунаи бинои новостройка Чимтепада буд. нархаш 330 000 сомонӣ. ҳаваи мо дар муддати 1 рӯз фурӯхтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, Чоряккоронда, 6 сотиқ замин, 3 дар хона, свет дорад. аз шаҳри Душанбе 3 километр дурай. документош 100%, срочна бо савдо мешавад. харидори аниқда, деҳаи Ҳуснобод, пешинаш Катасой. марҳамат дӯстони азиз, чӣ маълумоте хондум ҳамаша соҳиби хона додагиай. нархаш 85 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага бо масоҳати ҳамагӣ 30 метри квадратӣ дар 3-ум ошунаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва қарор аст дар 12-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. дӯстони гиромӣ, соҳибаш якхонагара духонага кардагиай дар 12-ум микрорайон, доми 18, бо мебелу, спални гарнитуру, кухни гарнитур, кондитсионери зима, лета, ҳама ҳамин чизо қатъи фурӯхта мешавад. ойнош пластик мебошад ва соҳибаш мега ки дар наздикии магазини Хуршед ҷойгир аст, плюс остановкаш дар наздикишай. ҳама транспорт ба любой направление ҳаст. спортивная площадка ҳаст, мактаби 19, аптека, ҳамаш дар наздикиш. нархи хона 230 000 сомонӣ. фикр мекунем барои ин хели масоҳат баланд аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 1-ум ошунаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка ва ҷойгир аст дар 18-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 210 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 49 метри квадратӣ, шуморо метавонем ба ҳазур ба духонага табдил тиҳен, дар 9-ум ошунаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошуна иборат аст. хона бе ремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар кӯчаи Маяковский 42. ба гуфти соҳибаш дар беҳтарин минтақаи шаҳри Душанбе ҷойгир аст. дар назди бино масҷиди калони панҷвақта ва ҷумъахонӣ, дар ду тарафи бино боғчаи кӯдакон, яъне садик. дар назди бино кумитаи андози ноҳияи Сино, 30 метр дуртар беҳтарин боғи Маяковский ки дорои ҳамаи намуди каруселҳо мебошад. 50 метр дуртар аз бино мактаби рақами 66, 40 метр дуртар маҷмӯаи варзишӣ ки аз 3 ошуна ва зиёда аз 20 намуд варзишро меомӯзанд. 100 метр дуртар филармонияи давлатӣ, 120 метр прокуратураи генералӣ, 200 метр дуртар сирки давлатӣ, 140 метр дуртар лицеи туркӣ. хонаро аз пеш бинед, ҳатман ба шумо мағқул мешавад. барои маълумоти муфассал ба рақамҳои зерин занг занед, мегӯяд соҳибаш.
лекин нашуд ҳами метрое ки соҳибаш гуфтагия камтар кӯтоҳ кардагия фикр мекунам. хай маъли нархи хона 255 000 сомонӣ мебошад, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар духонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои новостройка. хона падъабои ремонташ тайёрай. соҳибаш мегӯяд ки марҳамат хонара арзон кардем, дар пеши дом мактаби 5 садии гимназияи Аминҷон ҳаст. нархи хона 230 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар се хонага квартира бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, дар нихи ҷойгир аст, бо чизу чораш фурӯхта мешавад, яъне телевизор, стиральная машина, автомат мебошад, микроволновка, холодильник, кондитсионер, термикс, пилисос ва мебел қати ҳама ҳамин чизо қати фурӯхта мешавад. соҳибаш мегӯяд ки минтақаи ором мебошад, дар наздикиш бозорча, президентский мактаби президентӣ ва боғчаи кӯдакона, яъне садик, магазинҳо, кафе ҳамаш дар наздикиш. ва соҳибаш эҳтиромона хоҳиш мекунад ки фақат ватсапда занг занед. номерошон ватсап дорад. нархи хона 280 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе якхонага квартира бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар 17 ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт, коробка дар Зарнисор ҷойгир аст, пеши инфексиони больница. соҳибаш мегӯяд ки ба ягон мошини таксирам алиш мешавад, срочно фурӯхта мешавад. нархаш 115 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардед. то боздид барори кор шумода худо нигаҳбонтон бошад.